иқдоми нотакрори қарзи шуморо пардохт менамоем аз Имон International ҷанбаст гардид. Марҳилаи дуюми ин иқдом аз санаи 1 январ оғоз гардида буд. Субҳи имрӯз дар толори асосии ташкилот ҷанбасти аксия бо иштироки мизоҷон ва қарзгирандагони фаъол гузаронида шуд. Рафти аксияро 3 нафар аъзои ҳакамон назорат карданд. Дар аксия қарзгирандагоне ширкат намуданд ки аз хизматрасониҳои қарзии ташкилот васеъ истифода мебаранд. Ҳар яки онҳо соҳиби айди рақамҳо шуда дар аксияи мазкур иштирок намуданд. Хуб, лаҳзаи ҳаяҷоновар марҳамат чарх медем. Беҳтарин, рақами 2 баромад. Ҳамагон айди которо ба даст мегирем. Аз рақами охираш 272. дар марҳилаи дуюми ҷанбасти иқдоми мазкур 3 ғолиб, 1 нафар аз вилояти Суғд, 1 нафар аз вилояти Хатлон ва сеюмӣ аз шаҳри Душанбе шуданд. Аз вилояти Суғд ғолибият Насиби Ҳасан Ӯрунбоев, сокини ноҳияи Ҷаббор Расулов гардид. Вай дар рафти ҷанбасти иқдоми мазкур иштирок дошт, вале аз ғолибияташ худ низ то ҷои дар ҳайрат буд. Масъулини ташкилоти амонатии қарзии хурди Имон International дар вазъияти тантанавӣ ба Ҳасан Ӯрунбоев сертификат ба маблағи 5000 сомониро тақдим намуданд. زنگ زدن 11:22 ما خیلی ویب بیاید من گفتم خب مایل یا اشتراک میکنم این وقتتون گفته یگان چیزی نیست خیلی شدم تماشا کردم ما اوی نکردم که همین چیز میبره گفته خیلی خرسند شدم شد иқдоми қарзи шуморо пардохт менамоем аз Имон International дар 2 марҳила гузаронида шуд. Марҳилаи якуми аксия аз 15 декабр то санаи 31 декабр гузаронида шуд, ки дар ҷанбасти он 3 нафар ҷоизадорон муайян ва ҳар яке соҳиби 5000 сомонӣ гардиданд. Дар умум дар 2 марҳила барои мизоҷон 6 адад сертификатҳо барои пардохти қарзи онҳо ба маблағи то 5000 сомонӣ пешкаш гардид. Ҳадаф аз ташкили иқдом ин ҳавасмандии мизоҷон дар соли нави 2022 ва ҷалби ҳарчи бештари онҳо ба хизматрасониҳои ташкилот маҳсуб мешавад. аъзои ҳакамон ҳам барои шаффоф гузаронидани аксия баҳои баланд доданд. Як иқдоми нек барои дар оянда аз хизматрасониҳои мисол банкҳо асосан аз банки Имон васеътар истифода бурдан мебошад ва барои шумо хоҳиш мекунам ки дар оянда зиёдтар аз ҳамин хизматрасониҳои банкҳо истифода баред барои чӣ қадаре ки мизоҷ зиёд шавад ҳамин қадар барои ҳамин гуна имтиёзҳо дар банк зиёдтар мегардад. ташкилоти амонатии қарзии хурди Имон International ташкилоти амонатию қарзии пешбар дар ҷумҳурии Тоҷикистон буда давоми беш аз 22 соли фаъолият ба зиёда аз 100 000 нафар қарзгирандагон хизматрасониҳои хубу босифатро ба роҳ мондааст. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Иттилоотии Хабар.